салом мефиристам ба кулли ҳамватанони азизам. илҳомҷони шодӣ ҳастам. ин лаҳза ҳузур дорем дар пойтахти ҷумҳурии ӯзбекистон ки шаҳри Ташкент бо ҳамроҳи кучар Бетмен ва Лола хонум. шуморо хушомадед мегӯем ба инҷо, чунки инҷо ватани шумоаст. саломат бошед. Кучар Бетмен яъне ки ягон чӣ гуфтанӣ бошед барои бародароне ки дар ғарибӣ ҳастанд, бародароне ки дар Тоҷикистон ҳастанд. ин лаҳза мо дар шаҳри Ташкент ҳузур дорем ва гуфта намонад ки кӯшиш мекунем ки яъне ки дар шаҳри Ташкент саҳнаҳое ки ба навор бигирем шумо дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамошо кунед, ҳаловат баред. мардуми ғариб, мардуми шаҳри Тоҷикистон, тамоми тоҷикони рӯи дунё, худо ёру мададгори ҳамаи шумо бошад. ин лаҳза мо қарор дорем дар шаҳри Ташкент, ҷумҳурии Ӯзбекистон. Лола, ягон чӣ гуфтанӣ бошед, паҷаста. мо омадем ба Ташкент. Баландтара гап зире хаба я борда. мо омадем ба Ташкент барои саҳнои нав гирифтан барои шумо мухлисони азиз. мо шуморо дӯст медорем, ҳамеша ба шумоем. холоса мо бо ҳамроҳи апаи Лола хонум ҳамкорӣ дорем ва иншоалло худо хоста бошад рӯзҳои наздик канали апаи Лола кушода меша. шумо метавонед ҳамеша мисли гули лӯлаҳои баҳор тамошо кунед. саҳнаҳои навбанав меша ва баъзе саҳнаҳое мешавад ки мумкин сарша бутароша. хай шӯхӣ буд. Кучар Бетмен чорчашма бародари қиматбаҳои мо, бародаре ки барои мову шумо ҳамеша кӯшиши ғайратҳои зиёд мекунад, бародари нотакрори мо, бародаре ки ҳамеша дар бари мо вано гуфтан дорад ки оператори мо ин лаҳза бо мо ҳузур дорад, Қурбон Негматов ва бародари қадрдони мо Зафарҷон ҳузур дорад, оператор Қурбон Негматов ва ман Илҳомҷони Шодӣ, Кучар Бетмен, яъне ки мугам бо ва Кучар Лола хонум. саломат бошед. саҳнаҳои мо пешниҳоди шумо мегардад. аз сидқи дил, аз мағзи ҷон табассуми шуморо интизорем.